салом дӯстон, қимати футболбозони тоҷик боло рафт. Ки чанд пул арзиш дорад? 16 ҷудокори тоҷик ба Ташкент Гранд Слам 2024 мераванд. Сармураббии нави тими миллии Тоҷикистон ки таъин шуд? Муҳорибаи Муҳаммад Наимов дар UFC Fight Night. ӯ то куҷо шонс дорад? Ҳама ин ва дигар хабарҳо дар нашри имрӯзи барнома. баъди ҳунарнамоии хуб дар ҷоми Осиё 2023 арзиши як қатор футболбозони тоҷик аз рӯи сомонаи машҳури Трансфермаркет боло рафт. Аз ҷумла Рустам Ятимов аз 900 000 евро ба таври рекордӣ ба 1,2 миллион евро расид. Инчунин баъди хотимаи ин мусобиқот ба Рустам Ятимов, дарвозабони мунтахаби кишвар ки дар ин мусобиқа хуб ҳунарнамоӣ кард, бо мошин, хона ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда шуд. ҳамчунин дар ин раванд арзиши Зоир Ҷурабоев то 700 000 евро, Алишер Ҷалилов 700, Парвизҷон Умарбоев 500, Эҳсони Паншанбе 500 ва Ваҳдат Ҳанонов то 450 000 евро боло рафт. ҳамзамон баъди нишон додани бозии арзанда дар қаҳрамонии Осиё 2023 таваҷҷӯҳи дигар дастаҳои машҳур ба футболбозони тоҷик зиёд шуд. Аз ҷумла Алишер Шукуров баъди ин мусобиқа ба дастаи Динамои Гурҷистон рафт ва арзиши ӯро портали Трансфермаркет 400 000 евро нархгузорӣ кардааст. тавре коршиносони ин самт мегӯянд варзиши тоҷик дар чанд соли ахир рушд кардааст. Аз ҷумла футболи тоҷик ки бори аввал ба ҷоми Осиё роҳ ёфт ва то чорякфинали ин мусобиқот баромад. Тими ҷудокорони тоҷик дар мусобиқаи Ташкент Гранд Слам 2024 иштирок хоҳанд кард. Дар ин мусобиқа Тоҷикистонро 16 ҷудокор муаррифӣ мекунад. Комроншоҳи Устопириён, Эмомалӣ Нуралӣ ва Беҳрӯз Хоҷазода аз шинохтатарин ҷудочиёни тоҷик аст ки дар ин мусобиқа иштирок хоҳанд кард. мусобиқаи Ташкент Гранд Слам 2024 аз 1 то 3 март доир шуда дар он 463 варзишгар аз 70 кишвари дунё иштирок мекунанд. Ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи қаблии сайри ҷаҳони ҷудо Баку Гранд Слам 2024 Абубакр Шеров дар вазни то 73 кг нишони нуқра ба даст овард. Сармураббии нави тими миллии Тоҷикистон мутахассиси гурҷӣ Гела Шекиладзе таъин шуд. ӯ қаблан ёвари Петр Шегерт буд. Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад ки тамоми ситоди мураббиёни мунтахаб ки 2 соли ахир дар даста кор кардааст, бо тими миллии кишвар ҳамкориро идома хоҳанд дод. Гела Шекиладзе айёми футболбозӣ дар дастаи Динамои Гурҷистон, Арсенал ва ССК-и Украина ба ҳайси ҳимоятгар бозӣ кардааст. Вай дар ҳайати тими миллии Гурҷистон ҳамагӣ 22 бозӣ анҷом додааст. Солҳои 2007 то 2011 ӯ дастаҳои миллии ҷавонони Гурҷистонро роҳбарӣ мекард. Илова бар ин, Шекиладзе ёвари Шегер дар тимҳои миллии Гурҷистон, Афғонистон, Малдив ва Тоҷикистон буд. Муҳаммад Наимов, варзишгари шинохтаи тоҷик, дар ташкилоти бонуфузи UFC баромад мекунад. Бояд гуфт ки ӯ дар мусобиқаи силсилавии Fight Night ин ташкилот ҳунарнамоӣ менамояд. ин мусобиқа 24 феврал дар шаҳри Мехикои Мексика баргузор хоҳад шуд. рақиби Наимов размкори венесуэлагӣ Эрик Силва муайян шудааст. Наимов аллакай ба Мексика рафт ва дар марҳилаи вазнкамкунист. муҳорибаи онҳо дар Fight Night 237 дар вазни то 66 кг баргузор мешавад. Муҳаммад Наимов яке аз варзишгарони тоҷикест ки дар 2 муҳорибаи қаблияш дар силсилаи мусобиқоти UFC ғалаба ба даст овардааст. ӯ баъди муҳорибаи охиринаш аз Дана Вайт, президенти ин ташкилот, хост барояш рақибони сарсахт аз топ 10 муайян кунад. ӯ мегӯяд дар ҳоли ҳозир омода аст бо ҳар рақиби муҳориба барпо кунад. Полулегкий вес, у вас проблема. Серьезная проблема, парни. 145 фунтов, я здесь, и у вас новый король. рақиби навбатиёи Эрик Силва 37 сол дошта. муҳорибаи охиринашро моҳи декабри соли 2022 дар ташкилоти UFC гузаронд ки дар он шикаст хӯрдааст. Наимов 29 сол дошта. аз 12 муҳориба танҳо дар 2 таи он шикаст хӯрдааст. идораҳои букмекерӣ ва дӯстдорони варзиш ғолиби ин мусобиқа Муҳаммад Наимовро мебинанд, чунки ӯ дар 5 муҳорибаи ахираш ягон мағлубият надорад. ин буд ҳама хабарҳо аз ҷаҳони варзиш. то барномаҳои дигар.